Ассалому алейкум, шерӯйнар чихелем бародаро, хоҳаро, апо, ҳама каса хубен, тенҷи худовандсоз бошен, тенҷ бошен. Бародаро илтимос мекунем, илтимоси пластмази, оҳанӣ, резинӣ, тамоми намудаш лайк, комментария бизанем ки штоби ҳамин навор паҳн шава. Як бародари бекор аста, штоби мебина соҳиби ҷойи кор мешава. Бародаро номерое ки дар пеш мебуроянд занг мезанем, бародари худмона иншоалло ба ҳамраҳи худо. Фақат бародаро масъалае ки ҳоз ман аэропорт нарасондам, аблошкада мондагӣ моли мегӯям ки чӣ гапа, то есть мегӯям ки баъзеат ҳастен да ҳамин хеле ана дурӯғ гуфтӣ. Не бародарҷоно, ба хотире ки ман чиза кардам, як рейс одам овардан аз Тоҷикистон 12 нафараш дар аэропорт маҳаншон карданд. Дар аэропорт маҳаншон кардан, то есть гузаштанишон намондан. Баъд через кардем, алҳамдулилло ки гузаронданшон, роҳишон кардам, ба ҷои кора бурданшон. Ба ҳамн хотир бародарои азиз ман хостам бирасонамтон ки через аэропортҳо камтар вазмина, камтар сахт аст. бародарои азиз, бародарое ки мехоҳанд аз Тоҷикистон кор аз 2500 то 4000, мақсад может кам боша, кадом муддат ки устраивад накна бародаро бигӯем ки кама, пока вариантош ҳамин может боз зиёдтар шава бародарҷонон. ҳамин хел ҷои корае. Не ки ман намедонам ки ай 2,5 то 4 чӣ боша, фақат медонам ки склад аст. склади ҳамин складо да кор мекардасем. ҷои хоб ҳамаи чизоша бародаро мета зангш бизанем, бо маълумоти прара ай худаш бигирен. шербачаҳо аз Тоҷикистон бира бародар, бира видеовизов, не бира қатиш гап зан, ай пеш бибиниш ки ай чӣ ай чӣ кор мекунад, чӣ кора аст, чӣ кора нест. манро барои худам мешиносем, яъне ки барои худтон бишиносем ки пага претензия накунем мада ки бигӯй ки ана бобои лангари хел, ана у хел. бирен ай пеш бибиненш, хонаву дарша ката кута ҳама зиндагиша бибинен, бизанен ҷура, бибурен бирен кор кунем. фақат бародарои коргар аз Москва намешава. бародари азиз, аз Казан ҳамин ҷоҳо бародари азиз агар патени ҳамуҷа дошта боша мешаванд, надошта боша худи аз Тоҷикистон худаш ҷамътон мекуна, мегира автобус хати мебаратон, документон мекуна, ҳама тарафа шерӯйнад. фақат илтимос мекунам лайк ва комментария бигзорем ки штоби ҳамин навор паҳн шава. бародаро бо мегӯ ки масъал вазъияти аэропорт хай ҳамин хеле. бародаро чӣ кор кунем, ҳозир невозможно нест, вариантози сахта беҳад. короче шумо медонед да бародари азиз, шумо ҳаматон прекрасно медонед. барои ҳамқа шерӯйнар кадомед ки кор кунен, действительно коргарен, зангш бизанед, бирен ай пеш қатиш гап занен, ҳама тарафа занен, бирен бародари азиз. барои мақсад ма бародаро алло шоҳида, ман аз ин бародар на сум мегирам, ягон чиз намегирам. просто медонам ки ҳам хел хизмат мекунад, бародароро мебара кор намемона, кор мекунанд, ҳамита мебара кор мекунанд. як рейсша гирифт бурд, як группаша бурд, алҳамдулилло кор кестан қишну ҳама чотка. мақсад бо дуюм группаш ҳозир дар кошия ки бояд ки бигирам бибаранд. худоҳофиз, худо нигаҳбонтон боша, парвардигор дар хонадонтон файзу бараката резона. зинда бошед.